алейкум, бародари азиз ва апа ва ховаро. Хуш омадед клиникаи Гиппократ, клиникаи мо. Ба шумо шинос мекунам, клиникаи мо қисмати административ маъмал. سلام میکنم به همه هموطنان عزیز. айни ҳол дар мо клиникаи мо дар ҳуҷраи қисмати ҳуҷраи доргузаронӣ мебошад. Беморро қабул карда дар инҷа доруҳои беморонро гузаронида мешавад. баъд аз мо дар клиникаи мо ҳастанд дар доруҳое ки дар беморон лозим ҳастанд дар худи мо қарор дорад. бисёр таъсирбахш доруҳои босифат ҳастанд. سلام، من دکتر ایزابلا استماتولوگ هستم. تمام کارهای پلمبا، اودالی، دندان چسباندن، سنگای دندان رو تازه کردن رو ما اینجا انجام میدیم و آماده خدمت رسانی به شما هموطنان عزیز هستیم. سلام علیکم، من دکتر غیرت تراپیوت کاردیولوژ میباشم. بیماری‌های درونه و بیماری‌های دل و رگ‌های خونگرا رو تقویت میکنم. بیماری‌های درونه در این روز در بین جوانان و کلانسالان بسیار مشاهده میشود. زخم معده، زخم قلعه، زخم روده ها و مشاهده میشود. از بیماری‌های دل و رگ‌های خونگر سبب اساسیش در آب‌های گازناک و انرژی‌ها قبول کرده بیماری‌های دل و رگ‌های خونگر بین جوانان بسیار مشاهده میشود. ассалому алейкум ҳамватанони азиз, ман Саид Мухлислонхонович духтури олам мебошам. ман бемориҳои гӯш, гӯло ва биниро тавбат мекунам. агар дар шумо бемориҳои гӯш, яъне дарди гӯш, пас шудани шунавоӣ, овозҳо дар гӯш, аз гӯш садо баромадан ва пас шудани шунавоӣ ва ҳамчунин бемориҳои бинӣ, нафастангӣ, палипҳо дар биниҳо, шикастани бинӣ ва дигар оризаҳои бинӣ бошад ва ҳамчунин дарди гӯло, ангинаҳо ва оризаҳои ангинаҳо ва тағйир ёфтани овоздон безуда кунад, метавонед ба мо муроҷиат кунед. мо албатта ба шумо кӯмак мерасонем. салому алейкум, ман доктор уролог-андролог Ҳасанов Алишер Ҷабарович. ман дар ин клиника ба табобати бемориҳои гурда ва роҳи пешоб машғул ҳастам. инчунин дар ин клиника ман тамом бемориҳои илтиҳоби роҳи пешобгузар ва инчунин бемориҳои бенаслӣ ва бемориҳои бораи алоқаи ҷинсӣ гузарандаро табобат менамоям. инчунин нагуфтан оёд ки дар клиникаи мо гузарондани ҷарроҳии урологӣ ба монанди варикоцели, гидроцели, кистаи эпидидима ва инчунин гузарондани хатна дар кӯдакон низ ба роҳ монда шудааст. ва ҳангоми пайдо шудани бемориҳои урологӣ ҳатман ба клиникаи мо муроҷиат намоед. ҳуҷраи гинекология, ин аппарат ӯзӣ ҳама гинекологически мо занак дорем, гинеколог ӯзӣ мекуна, учёта мемона, карта мекушоя ки оилашон дар инҷа карта мекушоя, ӯзӣ мекуна, анализ мегирад. ина ҳама креслош ҳаст, ина карто ҳаст, мисол обменни карта барои ҳомиладоро 3-4 моҳ сар карда то 7-8 моҳ мисол учёта мемона. анализҳо ҳама шароито ҳаст, ҳама духтуро ҳаст. агар ягон савол бошад дар комментария нависем, мо ҳаракат мекунем, иншоалло ҷавоб медиҳем. раҳмат, саломат бошед.